زادروزی تو مبارک، زادروزی تو مبارک. Майли, ман иқрор мешам. Солои хирукама да солои хуб набуд. Ба саломатии ҳар ятаи шумо. Ман хеле харсандам ки шумо дар бари маен. Я орзу кун. ҷаноби Далер? Ай светавоен? Значит маълум мешавад коротон ки ин кинои Дедпул босар шуда. Аётон набурорен, ин кино барои калоно ай. ҷаноби Дедпул, вақте ту беҳуш будӣ чиё карде сабдӣ? Ки ман вообще-то беҳуш набудам. Шумо киен ва барои чӣ ман дар ҷоям? Рафтем. Дедпул, ту хеле бақувватӣ ва ин барои ту шанси зӯрай ки қаҳрамонҳоро наҷот диҳӣ ва худат қаҳрамон шавӣ. Ман бо корома сар кардам. Некем дунёи шумоам хеле калон буда. Ман Дедпулум. Ман гапзани Далер Рекардсам. Иу! Ёрдам деба! Ваъда даҳӣ? Чихе ман инро дӯст медорам. Бестен! Кит тағои я ёрдам наметӣ ки бихезем? Ваъда даҳӣ паданалат бирадавша ёрдаму дар кор нест.